Бинобар хабари дафтари матбуотии хадамоти муҳоҷирати меҳнатии Тоҷикистон дар Москав, субҳи 15 августи соли равон се нафар аз ҳамватанони мо дар вақти кор ҷони худро аз даст додаанд. Фавтидагон коргарони ширкати хизматрасонии коммуналии рақами яки минтақаи шарқии шаҳри Москав мебошанд. Сабаби марг дар марҳилаи аввал масмумият эълом шудааст. Ҷиҳати баррасии дақиқи ҳодисаи нохуш мо ба маҳалли мазкур рафта, бо коргарону шоҳидон суҳбат намуда, аз ҷойи кор, маҳалли зист ва масъулони ин ширкат дидор ва гуфтугӯ намудем. Дар ин корхона зиёда аз 150 нафар аз ҳамватанони мо бо шуғлҳои гуногун ва аз тамоми нуқоти Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд. Талафёфтагон Асоев Абдумалик, Сиддиқов Исмоил ва Холов Ҳокимшоҳ аз ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон мебошанд. Ҳамагӣ дорои панҷшаш фарзанд будаанд. Убайдов Миралӣ яке аз наздикони ин фавтидагон буда, он рӯзи ҳодисаро ба мо чунин шарҳ дод. Бачаҳо дар ҳамун дуруи ҳамун об, ҳами районам об қати об мезананд, омадан дар ҳамҷо об бигирем гуфтиян, ҳамун об кафида, хостан оба маҳкам кунанд. Ҳамун даруни ҳамун колодец дар омадиян, хишон ба ихтиёри хишон хостан оба маҳкам кунанд. Хай, дар даруни ҳамун колодец ягон газе буда, ягон ҳам чизе буда, ки ҳам ба ҳамин гирифтор шудам. Ба ҳамин саҳар моро як ҳамун шофири ҳамун қатишон будагӣ хабар кард. Мо хай се каза саҳар задем, рафтем. Хай, якташа баровардем, уже дер шуда буд. Якташа мо баровардем, се нафар баровардем. Хай, дига уже дер шуда буд, дута дигаша натонистем бароварда. Баъд не, чуқур набуд. Хай, там нафас уже намешид гирифта. Ҳамиша се кас баровардем, ҳамун даҳнора маҳкам кардем, як кас хамид, ҳамун гирифт, дара баровардем, ки уже дер шуда буд. Шоҳиди дигари ҳодиса Саъдулло Ҳайдаров аз ноҳияи Сарбанд буда, мегӯяд: «Исмоилро даромада бо банд баста баровардам, аммо чун бӯи газ зиёд буд, натавонистам идома диҳам.» Давида рафтем, колодец даҳана шӯй нигоҳ кардам, таъда Ҳокимшоҳ ғалидагия, дигарош наметофт. Гуфтум, медуром, ки бӯи газ омад, бӯи нами безеб. Баъд футболкама баровардам, фукма бастаму даромадам. Ҳамин Ҳокимшоҳро пожарный шланг хати бастам, ки дигар нашид нафас гирифта. Тез баромадем, амро кашида бировардем, искусственный дыхание кардем, ки уже дер шидагӣ буд, бечора нашид. Овоша баъд Комил гуфтани як бачаи дига буд, давида рафт, пожарный як 300 метр усто пожарный чи буд, штаб буд, ҳамонҷо файрочон кард. МЧС омадан, оманд, кофтан, ёфтаншон, бароварданшон. Тибқи таҳқиқу баррасии мо бо масъулони ин ширкат маълум гардид, ки тамоми қавонуни қабули кор ва марҳилаи фаҳмондадиҳии қоидаҳои бехатарӣ гузаронида шудааст. Владимир Микаялин сармуҳандис ин корхона буда, дар суҳбат ба мо ба хонаводаи ин азизон изҳори ҳамдардӣ намуда гуфт: Вот тот момент, когда подъехали, увидели, что лопнула труба, где они должны водой заправляться, и фонтаном вода вот, бьет водой. Но один из работников, Джурабек есть такой, Солихов, у нас тоже давно работает, он говорит, сказал: «Поехали на базу, ставим в известность начальство, пускай они принимают решение, что там будут делать». А Исмаил предложил закрыть кран. Ну, я ничуть не удивляюсь, скажем, вот такому и вот предложению Исмаила. Да, во-первых, он очень добросовестный и трудолюбивый человек. И, во-вторых, опытный. Он знал все, как там, что, чего. Он знал, где можно закрыть этот кран, чертов этот кран, чтобы Исмаил открыл колодец, сам полез туда, и Абдумалик увидел, что он не выходит, не понял, что происходит. За ним полез тоже. А Наджбедин увидел, что Хокимшо отпускается. И говорит, он даже не отпустился так, он наполовину, он отпускается, да, там лестница есть. Он наполовину спускается по лестницам, а дальше падает. Понятно? И он тоже хотел туда залезть. Говорит, я ноги сперва отпустил, да, хотел вот по горло спуститься туда. И говорит, как будто ноги зажали там, такое. Еле обратно упал на проезжую часть. Бояд қайд намуд, ки дар рӯзи воқеа Каримҷон Ёров, раҳбари ҷамъиятии Этмос, ҳузур дошта, аз наздик бо мавзӯъ воқиф мебошад. Номбурда мегӯяд: Вақте ки ба ин ҷо ҳозир шудем, онҳоро ҳоло аз ин ҷо бурда набуданд ва бо ҳамин шоҳидони ин ҳодиса гуфтугӯ кардем, бо раисони ҳамин корхонае ки онҳо кор мекарданд ва ҳаракат кардем, ки то имрӯз онҳоро ба ватан роҳӣ кунем, вале камтар мушкилоте ҳаст ва иншоаллоҳ ба қариби ҳал мешавад. Ва аз рӯи дигар ин ки ҳама ин ҳодиса аз дигар ҷиҳат гирем, аз рӯи беэҳтиётии худи муҳоҷирони корӣ сарзада аст. Ҳарчанд ки инҳо кори вайҳо набуд, валекин онҳо хостанд, ки кори хайреро анҷом диҳанд ва дар натиҷа ин воқеа рӯй дод. Ва бояд гуфт, ки онҳо аз рӯи қонун дар шаҳри Москав кор мекарданд, тамоми ҳуҷҷатҳояшон дуруст буданд, чунки воқеаҳои охирро мо дида истодаем, ки чӣ рӯзҳоро гузашта истоданд. Ва аз тарафи корхона ба онҳо ёрии молӣ, ҷуброн, компенсатсия яъне расонида шуд, ки зиёда аз 10 000 доллари амрикоиро ташкил мекунад. Ва инчунин ҳамкорони онҳо, ки зиёда аз 150 нафар кор мекунанд, онҳо ҳам ба онҳо як ёрдами худро ҳудуди 150-200 ҳазор рубли русӣ расонданд. Илова менамоянд, то кунун ҷасади ҳамватанони мо дар маркази ташхису муоинаи пизишкӣ қарор доранд ва ба ин иллат додситони шаҳри Москав иҷозати фиристодани ҷасадон ин ҳамватанони моро то ҳол надодааст. Худодод Зокирӣ, Шероз Абдусолеҳов барои хабар. Нахустин ҷаласаи судии Азия Плюс ва рӯзноманигори он Ольга Тутубалина бо иттиҳодияҳои фарҳангӣ дар суди ноҳияи Фирдавсии пойтахт оғоз шуд. Дар ин баҳси додгоҳӣ даъвогари асосӣ Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон буда, инчунин Академияи илмҳо, иттиҳодияҳои рассомону оҳангсозону меъморон онҳоро дастгирӣ менамоянд. Хабарнигори мо телефонӣ бо Ольга Тутубалина ҳамсӯҳбат гардида, аз ӯ пиромуни ҷараёни ин қазия пурсон шуд. Сегодня адвокаты просто ознакомились. Имрӯз намояндаҳои Азия Плюс ва шахсан намояндаҳои ман бо як қатор норасоиҳои ҳуқуқии тарафи муқобил ишора карданд. Дар аризаи шикоятӣ хатогиҳо роҳ дода шуда буд ва судя хоҳиш карданд, ки ин норасоиҳоро бартараф кунанд. Баъд аз он ки намояндаҳои мо ин норасоиҳоро пешниҳод карданд, судя қарор баровард, ки шикояткунандаҳо ислоҳ кунанд ва то рӯзи 27 август вақт дода шуд. Рӯзи 27 гуфтушунид дуюмин гузаронида мешавад. Ман фикр мекунам, ки ширкати иттиҳодияҳои эҷодӣ дар ин қазия бо хоҳиши худашон набуда, балки ишора аз боло аст, чунки қабл аз ин иттиҳодияҳо дар ягон баҳси сиёсӣ иштирок намекарданд. Иттиҳоди журналистони Тоҷикистон, НАНСМИД ва Медиа Алянс таваҷҷӯҳи хос ба ман зоҳир карданд ва ваъда доданд, ки дар вақтҳои наздик дар ҳимояи ман хоҳанд буд. Аз қатори ҳимоятгарони ҳуқуқи инсон Ойниҳол Бобоназарова, ҳуқуқшиноси номдори тоҷик, имрӯз ҳамроҳи ман аст. Субҳи имрӯз, 19 август, дуди ғализе дар кӯчаи Фединаи шаҳри Душанбе ба осмон печид, ки аз сӯхтори амборе дарак медод. Шоҳидони ҳодиса мегӯянд, ки дуди ғализ аз амбори зарфҳои пластикии тоҷирони туркӣ ба амал омадааст. Ба гуфти онҳо, тоҷирон мехостанд, ки партов ва алафҳои гирду атрофи амборро, ки якҷо ҷамъ карда буданд, оташ зананд, лекин забонаҳои он ба амбор печид ва яке аз амборҳо оташ гирифт. Гуфта мешавад, ҳаҷми зарари сӯхтори ба амал омада то ҳол муайян нашудааст. Имрӯз Эмомалӣ Раҳмон, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо Ҳомид Карзай, Президенти Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, бахшида ба 94-мин солгарди истирдоди истиқлолияти давлатии кишвараш барқияи табрикотӣ ирсол намуд. Дар барқия омадааст: муносибатҳои мутақобилан судманди байни кишварҳои мо дар асари саъю талошҳои муштарак арсаҳои зиёди ҳамкориҳои дуҷонибаю бисёрҷонибаи мавриди таваҷҷӯҳи якдигарро фаро гирифта, имрӯз дар марҳилаи рушду устувори худ қарор доранд. Бо камоли масаррат ва таманнои хушрӯзиву пирӯзӣ, сулҳу субот ва комёбиҳои рӯзафзун ба мардуми дӯсти Афғонистон, ба шумо ҷалолатмаҳоб сиҳатмандии комил, бахту иқбол ва пешрафту муваффақиятҳои навбанав орзумандам. Соли 1919 бори аввал Шоҳ Аманулло хон санади истиқлолияти комили ин кишварро аз дасти Британияи Кабир ба имзо расонид. Мардуми шарифи Ҷумҳурии Исломии Афғонистон дар тӯли таърих зиндагонии рангорангеро паси сар кардаанд. Баъд аз нахустин табодулоти давлатӣ ин кишварро ҷанги шаҳрвандӣ фаро гирифт. Тӯли солҳои зиёд Нурмуҳаммад Таракӣ, аввалин раиси Шӯрои инқилобии Афғонистон, фаъолият намуд. Баъдан бо як кудатои низомӣ Ҳафизулло Ҳамин Нурмуҳаммад Таракиро барканор намуда сари қудрат омад, аммо ҳамоно ҷанги шаҳрвандӣ дар ин кишвар идома дошт. Дар ин росто ҳукумати сиёсии кишвар барои ба эътидол овардани вазъи муқовиматомези Афғонистон Бабрак Кормалро, ки ба ҳайси сафири ин кишвар дар Ҷумҳурии Социалистии Чехословакия қарор дошт, талаб намуда сари қудрат овард. سال 1979 با طلب ریاست سیاسی عالی کشور نیروهای حربی اتحاد شوروی برای آرام نمودن وضع سیاسی افغانستان وارد خاک آن گردیدند. در این وقتها وضع سیاسی افغانستان نسبتاً آرامتر گشته بود، اما با دخالت کشورهای ابرقدرت جهان آتش جنگ باز علنگه گرفت. اهل فرهنگ و بهترین متخصصین ساحه‌های مختلف رو به فرار آوردند. برای نگاه داشتن توازن میان قوم‌ها در افغانستان دکتر نجیب الله که خود از قوم پشتون بود سر قدرت آمد، اما همانا جنگ ادامه داشت. راه حل آن ناهیان بود. سال 1988 بعد بیرون شدن نیروهای اتحاد شوروی حکومت مجاهدین سر قدرت آمد که تا سال 1996 فعالیت نمود. سال 1996 یک حرکت به نام حرکت طالبان وارد سیاست گشت که طول چندین سالها مقاومت سیاسی کشور را پایان کردن نتوانست و در نهایت سال 2001 واقعات مدهش در امریکا به وقوع پیوست. از طرف تروریستان خارجی در بزرگترین مرکز سودای دوگانه که ایالات متحده امریکا ترکیش به وجود آمد که بیش از 4000 نفر شهروندان امریکا به شهادت رسیدند. در این سال حکومت ایالات متحده امریکا و طرفدارانش در عهدنامه ناتو این ترکش را کاری دست طالبان خوانده، موقع آنها را در افغانستان راکت باران کرده، حکومتی با تعیین نمودن حامد کرزی به حیث رئیس جمهور به دست خود گرفت و استقلالیت سیاسی افغانستان را نیرومندتر نمود و امروز مردم شریف افغانستان با دل و جان برای آبادی زندگانی و رشد سیاست و اقتصادیات وطن عزیزشان دائما سرکارند. تظاهرات طرفداران پرزیدنت برکنار شده مصر محمد مرسی برای باز آوردن او به سر قدرت تا حال ادامه دارد. رسانه‌های مصری با نقل از نیروهای مسلح این کشور خبر دادند که دیروز تعدادی از بازداشت شدگان طرفداران مرسی که قصد فرار از زندان ابو زعبل را داشتند، 38 نفر آنها در داخل نقلیات با واسطه گاز اشک‌آور به قتل رسیدند. طرفداران محمد مرسی از سازمان‌های وابسته به حقوق بشر خواستند که در این زمینه یک تحقیقات بین‌المللی در زودترین فرصت انجام بدهند. همزمان اعتراف حقوقشناسان این کشور علیه تبادلات نظامی به خاطر قتل زندانی‌های مذکور از طرف نیروهای مسلح نشست مطبوعاتی برگزار کرده، گام‌های منبعدش را در این زمینه مورد آموزش قرار داد. عبدالفتاح سیسی، سرفرمانده کل نیروهای مسلح مصر که محمد مرسی را برکنار کرد، گفت مصر کشور است به همه ما میرسد و اخوان مسلمین باید در موقع خود تجدید نظر کند. در همین حال روزنامه های مصری صبح امروز خبر دادند که در ناحیه رفح شمال سینا 24 نفر از نیروهای مسلح از جانب افراد ناشناس کشته شدند. در حادثه های اخیر مصر که 14 آگوست سال جاری به این سو اوج گرفت، نزدیک به 3500 نفر از طرفداران محمد مرسی کشته و بیش از 12000 تن دیگر زخمی و هزارها نفر زندانی گردید. آمارهای رسمی حکومت بریتانیا نشان می‌دهد که در سال 2012 محمد محبوبترین نام پسرانه در لندن و ویلز هم دومین نام پسندیده در سرتاسر این کشور به قید گرفته شده اند. روزنامه‌های بریتانیا در گزارش‌های مختلف خبر داده اند که محمد در سال 2012 پسندیده ترین نام پسرانه در لندن ثبت نام شده است. همچنین دفتر آمارهای بریتانیا گزارش داده است که دومین نام پسندیده پس از محمد، ویلز و هری به قید گرفته شده اند. در این بررسی املایی که با راه‌های مختلف صورت گرفته است، محمد در فهرست صدگانه نام‌های محبوب در جای اول قرار دارد. این آمارها نشان می‌دهند که در سرتاسر این کشور 7139 نفر پسران خود را محمد نام گذاشته اند و در زینه بعد نام‌های پسرانه ویلز و هری قرار دارند که 29 مورد کمتر از اسم محمد کاربرد شده اند. گفته می شود از زمانی که دولت پادشاهی بریتانیا در سال 1707 شکل گرفت، اسلام همچون دین در این کشور پیروان خود را داشت و در حال حاضر دومین دین رسمی مردم به شمار می رود. مسلمانان بریتانیا حدود 2,700,000 نفر به قید گرفته شده اند که برابر 5% اهالی این کشور را تشکیل می دهند. ва бо вуҷуди исломситезии расонаҳои ғарбӣ ва манфӣ нишон додани чеҳраи онҳо, ҷамъияти мусалмонон, ки дар соли 2001 1 миллиону 700 нафарро ташкил медод, дар 12 соли ахир ҳудуди 1 миллион нафар афзоиш ёфтааст. Ҳафтаи сипаришуда дар майдони варзишии Металлурги шаҳри Москав гурӯҳе аз ҳамватанони мо мусобиқоти варзишии футболро ташкил намуданд. Анзор Назархудоев, раиси кумитаи варзишии ҷамоати Бадахшон дар Русия, асосгузори чунин мусобиқот ва ташкили тимҳои футбол миёни ҷавонони тоҷик мебошад. Ба қавли номбурда, онҳо дар соли 2009 аввалин тими футболро аз як ноҳия ташкил намуда, сипас онро дар сатҳи вилоятӣ густариш додаанд. Ба нияти калон дорем, иншолло таоло, аз соли дигар дар чизи республика, аз тамоми республика бачаҳоро, командаҳоро ҷамъ кунем, дар ҷо дар турнир даъват кунем, дар турнир мо иштирок кунанд. Мо нияти калон дорем. Ҳозираш дар финални част ина 16 команда баромаданд. Ино аз ноҳияи ҳамаш, аз ноҳияи Бадахшон, баъд аз ноҳияи тобеи республика. Ина масалан ҳозир командаи Ҷиликул дар инҷо баромад дорад. Бояд ки аз Твер меомад команда, вай не ки ба чизи финансӣ ин сол иштирок накард, аз оянда бояд мекунад. Аз ояндаи калон баъд командаҳои ҳами Россия даъват мекунем, ки иштирок кунанд, ки шинос шаванд ва ё бифаҳманд, ки халқи тоҷик на ин ки дар инҷо масалан штукатур, варзишам дора, спортсменам дора, чиз дора, баъд дигар чашмо қатида мо нигаҳ мекунанд баъд халқи тоҷик. Гуфта мешавад, ин оғози давраи чоруми мусобиқот буда, ҳайати доварони шаҳри Москав ҳукоми ин мусобиқот мебошанд. Дар робита ба таъсис, ҳадаф ва паёмадҳои ин мусобиқот Дмитрий Цой, президенти Лигаи футболи миёни миллатҳо ва аъзои комиссион оид ба корҳои варзишии миёни миллатҳои назди ҳукумати шаҳри Москав ибрози ақида намуда гуфт: Вы знаете, мне исключительно повезло и посчастливилось то, что вот именно праздник Навруз нас объединил. Был замечательный турнир спортивный в Лужниках, где приняли участие таджикская диаспора, приняли казахи, буряты, украинцы. И именно спорт без границ, футбол, нас объединил. И вот в этом случае, выступая в единой политике правительства Москвы, в частности Департамента по национальной политике, через спорт мы объединяем культуры, объединяем людей и устанавливаем дружеские связи, национальные связи. И этот обмен более чем позитивно сказывается на нашей жизни в целом. Хочу отметить, что на том турнире именно Навруз таджикская команда заняла первое место. Нас приятно удивило. Активную роль играли Миралибек, Анзор, за что им большое спасибо. Мы, соответственно, сейчас готовим в первую очередь устав для создания союза, куда войдут диаспоры, представители диаспор, именно юридические лица. Такие и предлагаем сотрудничество на сегодняшний день именно таджикской диаспоре, к примеру, казахской диаспоре, славянским организациям. Плюс к этому нас поддержал Межгосударственный союз городов-героев и воинской славы. Плюс к этому Московская федерация по футболу, Российский футбольный союз. И на сегодняшний день мы уже имеем в нашем составе 24 команды. Это 24 диаспоры, которые действительно через спорт, через футбол хотят объединяться. Анвар Аскаров, масъули кумитаи футбол, бар ин бовар аст, ки чунин иқдоми нек боиси дар амал нишон додани бузургии таърих, фарҳанг ва тамаддуни миллати тоҷик мегардад. Номбурда дар идома гуфт: Таърихе ки мо дорем, ягон аз давлатҳои Осиё надорад. Мо бояд номи тоҷика баланд бардорем, ки мо фахр кунем, ки мо тоҷикем. Ранге ки ҳозир дар ҳар ҷо мегӯянд тоҷик, сар хам мегардем, мо бояд хе набошем. Бояд мо спорт қатӣ, дониш қатӣ, чӣ хеле ки Рӯдакию Фирдавсию Хайём, ки ҳозир озарбайҷонҳоам мегӯянд, ки Хайём ай мо, армяноам мегӯянд, Хайём ай мо. Албатта, мо бояд бикунем, ки номи тоҷик, тоҷик ҳама вақт бояд тоҷдор бошад, ки мо ҷудо набошем, ки мо помирием, мо кулобием, мо кием, мо ҳамон тоҷикем, форсем. Донишҷӯи факултаи ҳуқуқи донишгоҳи шаҳри Москав Шафтолу Сафаров бар ин бовар аст, ки варзиш василаест, ки метавонад ҷавонони моро аз роҳҳои ҷурму ҷиноят боз дорад. Кори ман бо кор бо волонтёрҳо аст. Як гурӯҳи волонтёр ҳастем, хизмат барои мардуми худ, мардуми тоҷик, мардуми Бадахшон. Ягон ид мешавад, ягон ҳамин хел мусобиқаҳо мешавад, мо доимо ҳамон ҷода хизмат мекунем. Мо ҳама дар муҳоҷир ҳастем дар ҳамин ҷо. Баъд бачаҳо агар ҳамин варзиша намекунанд, варзиша намегиранд, ба Пивохӯрӣ, арақхӯрӣ даст мезананд, сигоркашӣ дигар корҳои ношоиста даст мезананд. Коршиносон бар ин назаранд, ки тавсеаю густариши маъракаҳои варзишию фарҳангӣ миёни муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Русия боиси коҳиши ҷурму ҷиноят, таҳқир, тавҳин ва куштори шаҳрвандони Тоҷикистон шуда, сабаби афзоиши боварию эҳтироми мардуму мақомоти салоҳиятдори Федератсияи Русия хоҳад гашт. Дар мароҳили баъдӣ ин иқдом боиси тақвияти робита ва ваҳдату дӯстӣ миёни муҳоҷирони кории тоҷик хоҳад буд ва дар барқарории иртибот миёни ҷамъияти мухталиф аз манфиат холӣ нест. Худойдод Зокирӣ ва Шероз Абдусолеҳов барои телевизиони моҳвораи Сафо.